дар ҷамоати деҳоти қалъаи дашти ноҳияи Файзобод раванди корҳои бунёдкорӣ бо суръат идома дошта, як зумра иншоот аз қабили муассисаҳои таълимӣ, бунгоҳҳои тиббӣ, марказҳои хизматрасонӣ, роҳҳои автомобилгарди маҳаллаҳо ва чароғонкунии канори роҳҳо бунёд ва азнавсозӣ карда шуданд. дар ин кор саҳми соҳибкорони маҳаллӣ назаррас мебошад. то имрӯз дар ҷамоати мазкур таҳти сиёсати хиратмандони пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон як қатор корҳои ободии созандагӣ ба анҷом расидааст. дар ҷамоати мазкур ба муносибати 32 солагии ҷашни сохиёти ҷумҳурии Тоҷикистон 22 банд иншоотҳои ҷашнӣ ба қайд гирифта шудааст, ки то имрӯз марҳила ба марҳила дар истифодаи мизоҷон қарор дода шудааст. дар ҷамоати мазкур яке аз иншоотҳои ҷашние ки имрӯз ниёз ба мардуми мо мебошад, дар деҳаи Дороб мактаби замонавӣ ба истифода дода шуд. масъулон раванди корҳои ободонӣ ва беҳтар гардидани шароити зиндагии аҳолиро неъмати истиқлоли давлатӣ ва мояи ифтихори давлату ватандорӣ арзёбӣ намуданд, чунки дар заминаи рушди инфраструктураи маҳал ҳаёти сокинони мамлакат дигаргун гардида боз ҳам хубтару беҳтар карда мешавад. агар ҳар қадар дар сатҳи маҳал иншооти муҳими зарурӣ бунёд карда шавад, ҳамон андоза аҳолӣ бо ҷойи кори доимӣ таъмин карда шуда сатҳи камбизоатӣ паст мегардад, ки ин барои афзоиши маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ, таъмини саривақтии буҷети маҳаллӣ ва рушди иқтисоди миллӣ манфиатовар мебошад.